ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле шудастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед. имрӯза видеои мо камакак дар бораи мошинаҳои дарздӯзӣ мешавад. бисёре аз анами подписчикони мо хоҳиш карда буданд. ҳозир ман камакакша нишон метам шумода ва дар видеоҳои оянда камакак зиёдтара каёҷа абзораш дар бораи мошинаҳои фирмини. барои ҳавай бо мо бошед ва интизори видеои оянда ракнед. ҳозир янами авилиокора бинед 650 сомонаи омаид пеш будагиё. анаи рақамҳои устоай, ана рақамҳои ҳамон магазине ки ҳами мошинаҳои дарздӯзӣ мефурӯша. ҳамин рақамҳода шумо метавонед занг зада бо пурсон шавед. анаи дукони дигаре даинҷа ман омада мошинаҳои чайкара бисёре аз подписчикон пурсида буданд. ба навор гирифтам анаи намуд ҳами чайкоҳо нархошон 500 сомонай. дӯстони азиз, и истифода бурдагиай. баъд анаи веритас германский будай 650 сомонай. ино ваян истифода бурдагиян. вале беҳад хубан, ҳолатшон нағзай. инаи чайкора бинед, анаи чайкоҳо боша 600 сомонӣ. якташ 42 будай, якташ 43 будай. 43 функсияш зиёдтарак будай. ами чайкоҳое ки 600 сомонаша. ҳозир ман рақамҳои телефони ин магазинам мемонам. шумо занг зада бопурсед. анаишам 650 сомонай, германский веритас. бисёрам вайш сифаташ нағзай гуфтан. хати рост медӯзаву дигар медӯза. ин тарафда бо дӯстони азиз чанд намудои дига ҳастай. ҷонумеҳои нав ҳастай. бисёреҳо мепурсанд. ҷонумеҳои нав 1000 сум, 1500 сум, 1200 сум нархошон ҳами хелай. касое ки мошина харанд метавонанд анами рақамҳое ки ҳозир ман мемонам, ҳамин рақамҳода занг зада аз анами соҳиби магазин бо хучон пурратар пурсон шаванд доир ба анамин нархҳо. чанд функсияра иҷро мекунанд ин мошинаҳо, истеҳсоли куҷояй гуфта бо худтон пурсед дӯстони азиз. анаи намуд мошина и кожа медӯзаву, и барои материалҳои мисол шуба медӯзаву дигаро ҳастай. GMC нархи 4500 сомонай бо арзон мешава. ҳамхестолашкати почагӣ набинед. ана дӯстони азиз бинед анами визиткара, рақамҳои телефон, анами магазин рақами 3 дар Корвон. набинед аз раи тарафи Корвонай. бо ҳаст анаи мошинаи вай авилёкзанӣ 4 риштага. гира бисёртар да вайё чӣ гум шумора фабрикаҳои ҳами дӯзандагӣ истифода мебаранд. нархи 4000 сомонай. дӯстони азиз, баъд ҳами мошинаҳои нав чӣ доранд? гарантия доранд. 1 сола 2 сола гарантия доранд ки дар ҳамин муддат агар вайрон шид ино хучон соз мекунанд. на як бор дига бо хушутар чайкора бинед. шахсое ки пурсида буданд чайкои мисол 500 сомона 600 сомона ҳастай. набад веритаж ҳастай. веритазай ҳам хеле фирма ҳастай германский. анаи намуд ҳастай бо чайкаи 3 меган ира чӣ меган. нархи 500 сомона. дӯстони азиз, бо пурсон шавед хутон. ёра нархошона 20 толай. нархое ки ман гуфтастам 20 толай. ҳам чайко 500 сум 600 сум. столаш дохил намеша да ин нарх. баъд анаи мошинаи советский навш 500 сомон нархаш. ҳам рақамҳое ки ман мондагим, ҳам рақамҳода занг занед шумо да дарёфт мекунанд. анаи намудаш боша истифода бурдагиай 300 сомон. мошинаҳои мисол советский дастӣ ишки истифода бурдагиай 300 сом. бо агар дигар хело шумода маъқул боша пурсон шавед. дӯстони азиз, дар ҷа ма барои вай омадагӣ ҳастам. ростига барои харид омадагӣ ҳастам барои як подписчикмон. ҳавай ҳозир ман якчанд гули нави паплина дидам. бо гуфтам шумода ба навор гирифта нишон тиём. ана марҳамат тамошо кунед. нархҳои паплино дӯстони азиз 120 сомонӣ. 120 сомон
130 сомон амхе. Нигама 620 сомони. Нигиндоро. Ана инам душмада махқул шид. Ана бинед. Ира софт меган материалша, паплини софт меган амхел. Амхе гуфтан. Бинед гилаш чихе хушрувай. Аид ранг доштай. Ам кабути осмони ҳаман амхе сиёҳ. Бисёр ба ман маъқул шид. Анаи сиёҳша киртои мардонаям агар бенигин боша, киртои мардонаям рубашкаям будузан хушру меоя. Байна ино ҳастай. 120 сомони инош доинги тозаян. Набинед. Чӣ хеле ма дар ҳар видео мегум дӯстони азиз, паплино сор доранд. Сортои арзонушам аст, сортои қиматушам аст. Барои аввай ҳангоми харидорӣ мисол хитон бо як бор сорша бинед, баъд харед. Ана бинед намиёвама 620 сомони гилошона бинед. Нигинои сангои 3D задагиай. Сангчошонам хушруван тозаян. Ина касое ки мехоҳанд тамошо кунанд. И дар якум дарвозаи Корвон, не, и дар ваяй дӯстони азиз бахшиш тарафи пажарка таги нависо якум риядай. Ами паплино фурӯхта меша. Ҳаме ки почтак шуда шава, дӯстони азиз, почтак ям посилкае ки мо равон кардем рафта бираса. Баъд ман мебинам ки чанд муддат дар рафт. Ма шумода албатта гап мезанам, огаҳ мекунам. Номер мемонам баш, мо метавонед ки заказ кунед, дархост кунед, ма ба Русия равон мекунам. Ана касое ки дар Тоҷикистонан, дар Душанбе мисол омада аз анами таги нависо пеши Кормонсити ами чизора харидорӣ кунед. Аминаму гило агар шумода маҳқул шуда боша. Бинед 120 сомони. Чӣ хушруван ино. Паплин. Доинган инош. Баъд гулмайдаҳо ҳастай. Чанд намуди дигаш бо гулмайда ҳастай. Касое ки бо мисол мехоҳанд ки паплини гулмайда харидорӣ кунанд, инчунин пайдо карда метавонанд. Тарафа бинед. Як либосаш мисол 120 сомон, 3 метраш яъне. Бисёрам паплинои хушрӯ, гилои нағз ба ма бисёр маъқул шид. Тарафашам бинед, ҳар хелая. Не намудоша ба фикрамо видеои пештарада ман нишон дода будам. Имрӯзам бо анам хеле тамошо кунем. Ози бо дигар хелошам шумода пешниҳод мекунам бинед. Анамиям хушрӯ метоба. Бисёри амино дар анами видео рангш мисол хушрӯ ба шумо нишон дода намешава, вале боварӣ дорам ки вақте ки шумо аз наздик мебинед, ҳатман ба шумо писанд меояд, зеро ки бисёрам рангҳои хушрӯванд. Марҳамат. Ба наи тарафта бо ҳастай 100 сомона. Ина марҳамат тамошо кунед. На ёш боша 120 сомона. Гуччи. Аминора ман туркиёша дида будам. И туркиш нест ки хитоиша 120 сомонаша, ма туркиша 250 сомони дида будам. 2 ҳафта пештарак. Наи тарафа бинед дӯстони азиз. Анаи сирху, анаи гулмайдои сиёҳ ино 100 сомонаян. Анаи ёш боша 120 сомонаян. ҳозир бо дигар хелошам ҳаст. Як бор шумода нишон метим. Ана бо гулмайдоҳо ҳастай 100 сомонӣ. Ина тамошо кунед. Ини гиндора бо дирангай. Кабучае баъд ранги сери борен дора. Ана гулмайдоҳое ки розовияну сирхану тёмасини ино боша, баъд ана зардо ино 120 сомониян. Ина тамошо кунед. Доингошан. Ана инамудам 120 сомониян. Бинед ана полосатиёям хушрӯва евростил.
тарафда инчунин бо анамихи гло ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, харидорони гиромӣ, тамошо кунед. агар хоҳед омада аз корвон харидорӣ кунед. ана бинед, анаи Луи Виттоно чанд намуд аст. Луи Виттон намхе 120 сомон. бисёр хушрӯ. розвиша бинед чӣ хушрӯай. ана ё бамбукам дӯстони азиз, нархҳои ин бамбукҳо 200 сомонай. набинед.